Тамошобинони гиромӣ, ҳозир мо аз дигар ҳуҷра ба дигар ҳуҷра даромадем, ки дар дигар хона ҳозир воқеъ ҳастем ва суҳбати, чӣ хел мегӯянд, дилӣ, бо дигар суханҳои русӣ душевная беседа, ки ҳозир мо бо шумо каме суҳбат мекунем. Мумкин аст, ки ягон сирро ҳозир мефаҳмем. Ман дар бораи як лаҳзаҳои ҳаёти шумо якду сухан. Албатта, барои ҳамагон ки бисёрам аҷоиб аст, ки шавқовар аст, ки бидонам, ки умуман Ҷамшед Исмоилов дар оила чӣ гуна шахс аст, чӣ гуна шахс аст. Ва умуман ман чӣ хеле ки аҳамият дода истодам дар давоми рӯз, чӣ хеле ки бисёр медидам, албатта, ҳама фарзандро дӯст медоред, ин ҳаст, лекин меҳре ки ҳозир нисбати ин дӯстрояк ҳаст, ба фикри ман, зиёдтар. Барои чӣ? Ман аслан ҳамашонро як хел дӯст медорам. Умуман ман, чӣ хеле ки мегӯям, бачаи бисёр нағз мебинам. Хиёл ки бачаҳои ҳамаи, яъне ки мухлисо, бачаҳои ҳама сиҳат саломат бошанд, калон шаванд. Ман умуман фарзанда, бачаи бисёр нағз мебинам. Бале. Ҳамашон азизу меҳрубон ҳастанд барои. Ман мехостам бифаҳмам, бо оилаи худ, бо ҳамсари худ шумо чӣ гуна шинос шудед? Бо ҳамсари худ ман тақрибан 22 сол тақрибан мешавад, 22 сол пеш. Агар дар ягон ҷо ягон бинанд, мегӯянд, ки Ҷамшед Исмоилов бошанд 25, 26 сола, лекин 22 сол умуман якҷоя зиндагӣ кардан, умуман мегӯянд, совместная жизнь. Совместная жизнь, вай, 22 сол пеш мо шинос шудам, лекин тақрибан Оиладор шумо чанд сол? 15 сол ё 16 сол тақрибан, 2001 оиладор шудам. Тамошобинони азиз, ҳамин кадом мардро пурсед, лекин шавҳарро пурсед, намедонад, 15, 16. Агар ҳамсарашон пурсед, мегӯянд, аниқ фалон қадар сол, рӯзро медонанд, бо кадом либос будам, он ҳамаш. Ай, мардина, табиати мард чунин аст. Ман чӣ хел, ман ки ҳоло оиладор нестам, чӣ хел шинос шудед, чӣ сабаб шуд уман? Ин чой гарм. Не. Ин гарм. Ман ҳаст он мавридҳое, ки дар оила маҷбур мекунанд, маҷбуран, лекин оиладор мекунанд. Шумо, шуморо ки маҷбур кард? Не, маҷбур не. Ман маълаш гуфта метиҳам. Манижа хон, як бор. Ҳозир мефаҳм, дар ҳақиқат маҷбуран, ки бо хости худ, бо ишқварзӣ, бо муҳаббат, чӣ буд? Даврои мо, рости гап, Дом пионеров мегуфтанд. Дом пионеров ин хонаи пешоҳангон, хонаи пешо. О, баша, биёр, бача. Ин папа, ин гарм, бача, гарм. Молодец, раҳмат. Аввал гуфтӣ, ин каса. Бале, лекин хурдӣ, якто писар, ҳамаш фаҳмон. Хонаи пешоҳангом ман маҳфили, яъне ки вокально-инструментальный ансамбл унҷо, яъне ки ваҳо пешоҳангон вай мекарданд. Ман ҳамсарам маҳфили журналистӣ буд, унҷо вай мекард. Ман хай ҳамунҷо вохӯрдем, бисёр ман ба маъқул шуд. Баъд вақти соли нав шуд, ман дидам, ки вай Не, не, не. Ҳамон духтаре, ки ман интихоб кардам, Снегурочка. Ина акун гифта якси. Манижахон, духтаре, ки ман интихоб кардам, Барфак, роли Барфака бозӣ кард дар вақти тайёрии соли нав. Баъд ман чӣ хеле шинос шавам гуфта фикр кардам, вай кардам. Роҳи шинос. Баъд ҳамун саррежиссёр унҷо муаллим Икромов буданд. Баъд як илоҷе карда гуфтам, ки ман роли Дед Морозо бозӣ кунам метавонам. Баъд ҳамин хел он кас мана интихоб кардам, ман Бобои Барфӣ шудам. Яъне ки ҳамун вақта оилам Снегурочка, баъд ҳамунҷа наздик шуда, баъд шинос шуда, ҳам хел вай шуд. 7 сол тақрибан, 7 сол. Шумо Дед Мороз будед, шумо Бобои Барфӣ будед. Баъде ки Дед Мороз шудем, бозӣ кардем, ҳамаш нақш шуд. Баъд вай 7 сол чӣ гум ҳамсӯҳбат мешудед, вохӯрӣ мекардед, ҳаракат мекардед, ки дили касро ёбед. Дилаша ёбам. Баъд аз 7 сол баъд соли оиладор шудем, соҳиби хона, се фарзанд. Яъне ки барфак, бобои барфӣ дили барфакро ёфт ва барфак барои бобои барфӣ се фарзандро туҳфа кард. Бисёр аст ва ҳамагон низ орзу мекунанд, ки оиладор бишаванд, ва албатта ба шумо хушбахтӣ хоҳонам. Дар халқ мегӯянд, хуша пир шавед, хушбахт бишавед то ба охир, ва албатта фарзандакони дӯстроякро Худованд бо чунин тарбия бикунед, ба мисли худ. Мо медонем, ки бисёр ситораҳо аз худ мераванд, каме дағал бошад ҳам, лекин бо баробари ситора будан шумо низ як шахси хуб ҳастед. Ин чизро мо медонем. Ва ман як лаҳзаҳо мешавад дар зиндагӣ, лаҳзаҳои хандаовар, яке аз лаҳзаҳое, ки хотира дар хотири шумо боқӣ мондааст, кадом лаҳза аст? Лаҳзаҳое ки шӯх, хандаовар бо оилае, ки дар рафти кор, умуман. Бисёр буданд. Кадомиша барои шумо? Албатта, лаҳзаҳои хандаовар дар зиндагӣ бисёр мешавад ва бедамошад ба шумо кӯмак мерасонам. Инҷо ки шумо сухан дар бораи оила рафта истодааст, шумо гуфтед, ки бобои барфӣ шудед. Ман чӣ хеле аҳамият додам, чӣ хеле ки ман фаҳмидам, аз рӯи муҳаббат, яъне ки якдигарро дӯст дошта, шумо оила доштед. Оё дар хотири шумо ҳаст, яъне ки изҳори муҳаббат кардан бо хатти будем, ки рафтед, гуфтед, ки ман туро дӯст медорам? Умуман, анамин лаҳза чӣ гуна буд? Ҷаҳонда, рости гап, сотовый телефону смсу, вайберу, фейсбук ихе набуд, рости гап. Аввалаш ки хатча нависта, санг баста хона? Не, акун аввал худе ки ҳамин рафиқ бо ин, дӯст бо ин як вай суҳбат мекунем, баъд оҳиста оҳиста аз ҳамин сар хатча хатча вай нависта. Чӣ гуна шудан ҳамун изҳори муҳаббат, изҳори ишқ? Чӣ гуна гуфтед, ки ман туро дӯст медорам? Кай гуфтед? Чи ҳамин ҳолатро мехостам бифаҳмам, ба ман. Ман сразу туро дӯст медорам гуфтагӣ не. Аввал акун хай ҳамин хел вай мешуд, ки ман ба маъқул будагиша ман кӯшиш мекардам, хай тӯҳфаҳо мекардам, тӯҳфаҳои кам майда бошадам ҳар бори вай. Баъд фаҳмидам, ки аз тарафи рӯсонам тӯҳфаҳо меомад. Яки самимӣ буд. Бале, ҳам дутарафа буд. Баъд вақте ки мо ҳамин хел хай пинҳонӣ камкам вохӯрда вай мекардем баъди дарс, сони хай якун чӣ шуду, камтар як моҳ ё 2 моҳ гапамо гурехт, яъне ки хафа хафа шуду. Баъд аз вай хай хафа шуд, даку манам чизе хафа шуда рафтам. Баъд ҳис кардам, ки ба ман лозим аст, ман наметавонам. Ман фикр, баъд чӯи хел ман вай шудам, гуфта ҳамин хел вай када, яъне ки ин вай хости дил будааст ҳамин хел вай. Баъд ман сони фаҳмидам, ки ҳақиқатан ба ман дӯст медорам вай. Баъд гашта омадам сони. Ба худи ҳамсари худ чӣ гуна гуфтед, ки ман манамин чиз ба ман бисёр шавқовар аст? Чие, вон шумо бигӯям. Ман мисол чӣ гуна буд ҳамин ҳолат? Чӣ мегӯсам, эта картина, как вот это вот было? Подошли, сказали, допустим: «О, любовь моя, я люблю тебя», или как вот это вот все, вот это чӣ гуна буд? Не, ман манам хеле нигоҳ кистам, ман чашмом мегуфт вай ба ки вай. Чашмотон мегуфт, валекин он нафар чӣ гуна мефаҳмид? Умуман, ҳамин ҳолатро мехостам каме бо суханҳо бигӯед. Вай, рости гап, Зафарҷон, ҳолат мисол ягон ҳолати як романтикӣ набуд. Унҷа дарс мехондем, ман унҷа камтар ҳофизӣ ҳам ҳофизӣ мекардам, маъруф будам, ҳама ҷо кӯчаҳо моя мешинохт. Ман ҳеҷ ҷои вай набуд, ҳам хел қафои мактаб роҳаш як вай мекардам, камтар суҳбат мекардем, салом, вай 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 бисёр вай намешуд. Ба хай ҳамон ҷо баъд телефон додам, гуфтам, ки дар ҳақиқат писанд ҳастӣ? На, писанд ҳастӣ, ман ту дӯст медорам. Вай хай русӣ гуфтам: «Я люблю тебя». Чӣ гуна қабул кардам? Шарм доштан ё ки чаппо? Не, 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 хай он кас гуфтан, ки ман ба рӯша гаронду, гуфт, ки падару модари ман артист ба наметиҳанд. Рафт. Яъне ки худи он кас розӣ буданд, лекин гуфтанд, ки падару модарам розӣ намешаванд. Хаб, ман фаҳмидам, ки значит, худаш розӣ, гуфту рафт. Яъне ки аз нози духтарон чунин аст, ман намедонам, дадам бува метавонам. Яку санъаткору намедонам, дадои биби ман артист ба наметиҳам. Шумо чӣ кор кардед ҳар рӯз таги дар бо падару модар? Ман дили падару модарро чӣ хел ёфтед? Не, ман, рости гап, ҳамин чӣ хел урфу одатҳои мо ҳастанд, ман вақте ки аллакай фикр кардам, бо оилам, бо, яъне ки, падару модарам маслиҳат кардем, ки вай, онҳо гуфтанд, ки ту бояд ки уже оиладор шавӣ. Ман гуфтам, ки ман як духтарак ҳаст, ки ман маъқул аст, агар вай, агар шумо розӣ бошедон, ман ҳамун касе вай кунем. Баъд модарам ман ба гуфта худашон. Кору падару модар ҳал карданд. Бале, модарамро фирсондам хонашон хостгорӣ. Хай, баъд. Мана ҳозир соҳиби фарзанд, се фарзанд. Албатта, бисёр нағз. Албатта, чӣ хеле ки аҳамият додем, дар оила бисёр як мо як номинатсия дода будем, салом шом, бахшиш, як номинатсия буд, салом баҳор 2016. Албатта, ин дар бораи ин чиз боз мегузарем, ба хотири ман албатта меояд, мегӯям. Лекин дар хотири ман аст, open air карда будем соли 2015, шумо дар он ҷо иштирок карда будед. Пас аз фестивали open air мо бо шумо ба шабнишинӣ рафта будем. Шумо дар он ҷо суруд суруда будед ва дар назди ман шистед, нишаста будед. Ман гуфтам номи шумо, шумо пурсид, ман гуфтам Зафар, шумо Ҷафар, мегам Зафар, Ҷафар. Ман гуфтам номи ки Ҷафар? Номи писарам. Ман гуфтам номи писаратон Ҷафар, номи ман Зафар. Шумо ёнам штигид ё рӯбарӯям штигид? Нет, шумо дар паҳлӯи шумо ишта будам. Узр. Ва хулоса, албатта, Ҷафар, чӣ хеле ки ман аллакай фаҳмидам, номи фарзанди шумо. Албатта, чӣ хеле ки сухан дар бораи ҷоизасупорӣ, номинатсия рафт, дар номинатсия, дар ҷоизасупорӣ шумо набудед. Чӣ хеле медонам, шумо дар Дубай будед. Дар он ҷо мо сабти шуморо дидем, ба он ҷо нишон додем шуморо, табрикоти шуморо шунавидем ва шумо соҳиби ҷоизаи ин Лучший зарубежный исполнитель бале года. Бале, ин лучший исполнитель зарубежных песен, зеро ин аз фикри мо буд, аз андешаи мо буд, чӣ хеле бо забони русӣ, аз версияи мо буд. Ҳозир модарам занг задасан, мумкин ҷавоб диҳам? Албатта, модар азиз аст. Лаббай, бабаҷон, ассалому алайкум. Лаббай. Занг занами. Ҳа, не, бабаҷон, ҳозир ман корума шавам, занг мезанам шумо ба. Ҳа, хуб шудааст, ҳа, хуб шудааст, майлаш, хуб, хуб. Модар хавотир шуда меистад. Пурсида меистад. Мо хо 50, хо 70 сола шавем, барои модар ва падарони худ мо умуман фарзанд мемонем. Ман дар бораи сафарҳои шумо, сафарҳои кории шумо, асосан дар куҷо будед, умуман дар бораи якду сухан. Бисёр дар ҳаёт ман сафар карданро дӯст медорам. Ба фикрам, бисёр касо ҳастанд, ки сафар карданро дӯст медоранд, ва ҳамеша бо оилаам тасмим мегирем, ки ҳар сол мо бояд ки ба ягон ҷой равем, истироҳат кунем, дунёе бинем. Сафари ман аввал аз Миср сар шуд. Вақте ки ман донишгоҳ, дар донишгоҳи муосир шаҳри Москав мехондам, яъне ки донишгоҳи муосири Москав дар Хуҷанд инҷа филиал дошт. Баъд Москав биям рафта хонда омадам. Хуш, ин дигар мавзӯъ аст. Баъд аз Миср сар шуд. Унҷо ман забони арабӣ омӯхтам, яъне ки як курсе дар донишгоҳи муосири, дар донишгоҳи муосир забони дохил шудам ба забони арабӣ, арабию англисӣ. Баъд аз он ҷо моҳи практика гусел кардам ба Миср. Вақте ки ман Миср рафтам, як дунёи дигар буд барои ман, як бисёр чизе барои худам кушодам, яъне ки кашф кардам ва фаҳмидам, ки забон донистани забон, яъне ки забон дони ҷаҳон. Боз шавқовартар шуд омӯхтани забон барои ман. Баъд аз он ҷо, баъд бо сафарҳои ҳунарӣ дар Амрико, дар Туркманистон, дар Эрон, бисёр давлатҳое рафта дида омадам. Дубай будам. Шукр. Умуман ҷаҳон дида. Бале, ҳамин хел гуфтанам мумкин. Ва дар бораи ки гуфтед, ки дигар мавзӯъ хондед, шумо умуман касби шумо чи аст? Касбам яъне ки санъаткор аст. Ман оҳанг эҷод мекунам, суруд мехонам, яъне ки тахассусам забони арабию англисӣ аст. Яъне ки барои Дуюм тахассусам, яъне ки молия ва қарзхона. Молия ва қарз, мисли ман. Бале, финансист мегӯяд, яъне ки молиячӣ мешавад. Бале. Умуман ҳаст он нафароне, ки бо хости худ ба ин ё он касб мегузаранд, ҳаст он нафароне, ки бо тавсияи падар ва модар. Умуман сароянда шуданро ба шумо кӣ тавсия додааст, кӣ маслиҳат додааст, касе буд, ки маҷбуран ба шумо гуфтааст? Умуман ин аз куҷо, ин сарояндагӣ аз куҷо ба шумо омад ва чӣ гуна шумо ба ин расидед? Хушбахтона, ман дар як оилае таваллуд шудаам, ки онҷо ҳамеша, чӣ гӯям, хушзавқия, онҷо ҳамеша сурудхонӣ, яъне ки умуман дар оилаи мо, то ки ман сурудхон, яъне ки ба саҳна баромадам, ягон кас санъаткор набудам. Вале умуман атмосфераи хонамо ҳамин хел буд, ки ҳамамо суруд хонда метавонистем, як ҷое суруд мехонем, рақсу бозӣ, як вай. Мо бо бародаронам, ман яъне ки чор, мо умуман панҷ кас ҳастем. Ду бародари калонӣ доштам, як кас худо раҳматӣ шудааст, худо ҷояшо ҷаннат кунад, яъне ки боз як хоҳарча, як додарча дорам. Умуман мо саҳнача тайёр мекардем, яъне ки барои аҳли хонадон барномаи консертӣ, ҳамун дар саҳна ҳамин хел вай шуд. Умуман баъд ҳамун ҷо ман сар карда, оҳиста оҳиста, якта якта баромада, ба ҳамун маҳфиле, ки гуфтам, хонаи пешоҳангон буд, унҷо бо роҳбарии Асрорҷон Фозилов, устоди мо буданд, ҳоло ҳам ҳастанд устод, саҳнаро мана бароварда, якум мана пешниҳод карда, сурудхонӣ сар кардам. Баъд аз ҳамун рафт оҳиста оҳиста, мухлисои худамро пайдо кардам, кор кардам, ҳамин хел. Баъд пайрави ман Толибҷон Исмоилов, додарам, он касам ҳамин хел вай шуда рафтанд. Ҳам ман ба ягон кас тавсия вай додагиш не, ман ҳамин атмосфераро калон шудам, ки санъат, ман ҳис кардам, ки санъат аз они ман аст. Ман бесанъат, яъне ки нафас кашида наметавонам. Бале, дуруст. Он нафароне, ки ягон чизро пеша кардан, чӣ санъат бошад, чӣ ягон кор, албатта бояд оила дастгирӣ бикунад. Бисёр санъаткоронро мебинем, дар ин ки ё ин тараф мешавад, ё ки ин тараф. Умуман шумо ду тарафа ҳам ҳастед, дар оила ҳам, оила, дар оила беҳтарин ҳастед, дар саҳна низ. Умуман сирри хушбахтии оилаи шумо дар чи аст? Сир, акун сир нест, ҳамин вақте ки бояд ки якдигар фаҳмӣ мешавад, беҳтарин чиз ба фикрам, ки умуман инсон бояд ки ҳамеша кӯшиш кунад, ки фақат пайи худаша не, хости худаш, ки дар дил аст, ҳамон чизе барои ҳама пешниҳод, яъне ки дар ин дунё ягон кас ман аз шумо муҳим нест, шумо аз манам муҳим нест. Ина бояд ки мо дарк кунем, бояд ки мо донем. Ба хотири ҳамин бояд ки вақте ки ман асабӣ мешавам ё ки вақте ки вай дилам, мефаҳмам, бале, он кас мефаҳмад, он кас ҳамин хел вай мешаванд, ки баъд ҳолати як вай ба омада ба хулоса мекунем. Ҳаст он мардое, ки ҳамсари шумо асабӣ бошад, лекин шумо бояд паст равед. Шумо чӣ хеле фаҳмидам, ки паст меравед, ҳамин ҳозир бигӯед рост дигар. Ҳаст он мардое, ки шумо аз зани худ битарсед? Лабай? Аз зани худ битарсед. Аз зани худ битарсам? Не, наметарсам. Шумо ин суханро гуфтаед, зеро дар ин ҷо ҳозир нестам. Не, худаш. Ҳаст он мардое, ки умуман ин чӣ гуна чиз, ин гуна ҳиссиёт бошад, мумкин аст, ки тарс, мо тарсро дар назар дорем як, не, ман наметарсам мегӯяд мард, тарс бо дигар мафҳум, лекин як маст мардое, ки асабонӣ мешавад ҳамсар, мегӯяд писарона, ки меҳро набоед. Ҳаст мавзӯъ? Ин ба фикрам тарс намешавад. Ин чи аст? Ин ба фикрам ҳамин хел мешавад, ки мо бояд ки ҳамеша, яъне ки вақте ки ӯ асабӣ аст, чунки ман дӯст медорам, ман вақте ки ӯ асабӣ аст, ман ба вай, яъне ки мехоҳам кӯмак кунам, мехоҳам ки маслиҳат диҳам, чӣ мушкилиш бошад, чӣ вай бошад, ҳал кунам, вай кунам. Вақте ки ӯ бемор аст ё ки асабӣ аст, мо кӯшиш мекунем, ки ба ҷое ки тарсидан вай кардан, бояд ки мо вай настроение ша нақс кунем, ягон чи кунем, ки бале, кӯшиш мекунем вай кунем. Шумо гуфтед, ки дӯст медорам. Ман чанд вақт мешавад, ки шумо дӯст дорам, ман изҳори ишқро чанд вақт, чанд бор мегӯед? Умуман, охирон бор кай гуфта будед, ки ман туро дӯст медорам умуман? Аз хотирам баромад. Не, изҳори муҳаббат ман ҳар рӯз мекунам. Не. Рост, биёд, пурсед. Ман Он касам изҳори муҳаббат ҳар рӯз мекунам, чунки ҳамеша вақте ки мо дар кор ҳастем ё ки вай, тариқи телефон пурсида меистем ё ки он кас пурсида меистанд, ки ман хӯроки нисфи рӯзӣ хӯрдам, чӣ хӯрдам. Ин худаш барои ман бас. Аст ба якдигар. Шумо мегӯед, сир нест. Сир албатта дар ҳамин аст. Тамошобинони гиромӣ, асосан мардон, аҳамият дода бошед, чӣ хеле Ҷамшед Исмоилов гуфтам, ҳама рӯза изҳори ишқ нисбати ҳамсари худ мекунад. Агар ки мунис ҳама рӯза ба ҳамсари худ бигӯем: «Ман туро дӯст медорам, ман барои ту беҳтарин чизҳоро омода мекардам, ташаккур барои ту, азизам», ин суханҳоро бигӯем, ана ин хушбахтӣ аст, бале. Рост, сир. Албатта, ба шумо барои суҳбати самимӣ ташаккур мегӯям. Албатта, боз дигар чизҳоро, дигар корҳо дар нақшаи мо ҳаст, бо ба дигар корҳо мегузарем. Шумо бошад, тамошобинони гиромӣ, бо Салом ТВ, бо барномаи мо омадем бимонед. Ва боз як чизро дигар гуфта монам: як суруди беҳтарини Ҷамшед Исмоилов худи ҳозир баҳри шумо садо мегардад. Тамошо бикунед, бо Салом ТВ, бо барномаи мо омадем бимонед.